Салом алейкум. Паплинои туркӣ бори нав қабул кардем. 6 ранг дора. Паплинои чизаш зарҳал дора, гилжаи зарҳале, беҳад материалои хушрӯяни 6 ранг дора. Берӯзои тиёмӣ, сабзи балотви, фиолетовӣ ранг дорад, коричневӣ ранг дорад, сиёҳ ва сурхи лолагӣ. Беҳтарин качествои бори навай дӯстон, фаромӯш накунед лайка. Либоси 280 сом, дастафҳа дохили душанбе ва душанбе берун ҳамаш ройгона. Дӯстон, лайка дастгирӣ кунед. Бори навай паплини туркиро 4 фасл пӯшида мешавад ё сезонна дора. Материали ғавзе тирамоҳ, зимистон, баҳор, тобистон пӯшидаш мешавад. Беҳад материалаш пахтаи тозаи 100% пахтаи тозаи ягон хел чӣ нестае. Материалаш фоиданоке, зарар надора. Мисол синтетика надора ки мисол зарар дошта бошад. Беҳтарин материале. Дӯстон, лайка фаромӯш накунед. Оптимам дорем, кадоме ки ҳамаи рангаш мегирад, хеле 6 ранг оптимай. 6 рангаш я либоси 6 ранг касе мегирад, дар ҳисоби оптим дохил мешавад. Бешакӣ раҳмат.